салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ боз як намуд торт бо клубника тайёр мекунем. Торти оддӣ тайёр мекунем бо хамири бисквит. Аллакай бисёриҳо мегӯянд ки ҳамаи тортҳои шумо як хел ҳастанд. Мумкин ки аз сабабе ки надонанд ки масалан мо тафтона фурӯхтем ва ман худам ҳаракат мекунам ки он тортҳое ки бо хамир бисквит тайёр мешаванд ҳамон тортҳоро тайёр кунам. Барои он ки ман хамири бисквитро дар мультиварка тайёр мекунам, барои ҳамин хотир. Хуб, акнун сар мекунем ба тайёр кардани торт. Дар аввал 5 дона тухмро, зардӣ ва сафедиашро ҷудо мекунем. Акнун 5 қошиқи дигар шакарро меандозем. Акнун бо миксер хуб лат мезанем. Сафедиҳоро хуб лат задем ва акнун зардиҳоро низ меандозему бо миксер хуб лат мезанем. Ана ҳамин хел шуд маҳсулоти мо. Ва акнун як қошиқи дигар сметанаро низ меандозем, то ки бисквити мо мулоим шавад. Акнун разрихлителро меандозем. Ва акнун орд ва разрихлителро ба хамир меандозем. Дар инҷо 5 қошиқ орд мебошад. Ана ҳамин хел хамирро тайёр кардем ва акнун ба деги мультиварка ҳамашро меандозем. Акнун ба мультиварка дар муддати 50 дақиқа мегузорем. Агар ки шумо дар тафтон тайёр кунедагар метавонед дар муддати 45-50 дақиқа бисквитро гузоред. Тамошобинони гиромӣ, ман аллакай бисквитро майда кардам ва акнун мегузарем ба тайёр кардани клубничный конфитю. Дар инҷо 400 грамм клубникаи ях карда шудааст. Ба ин 2 қошиқ шакар меандозем ва ба болои плита мегузорем. Шакарашро об мекунонем. Тамошобинони гиромӣ, клубникаро ана ҳамин хел кардем. Ман крахмал наандохтам, то ки рангашам хел хушрӯ суп сурх истад. Агар ки крахмал андозем камтар сафед мекунад. Ҳам камтар бисёртар ҷӯшондам ки то ки каме ғафстар шавад. Ана ҳамин хел акнун мемонем каме хунук шавад ва мегузарем ба тайёр кардани крем. Креми оддӣ тайёр мекунем. Ба мо лозим аст сливкиҳои 33%, 500 мл ва маскарпоне. Дар инҷо ман дигар намудаша гирифтам. Камтар лозим аст 200-250 грамм бас аст маскарпоне ва сахарни пудра 2-3 қошиқ лозим аст. Хуб, акнун мегузарем, ҳамашро омехта мекунем ва кремро тайёр мекунем. Ана ҳамин хел тамошобинони гиромӣ, кремро низ тайёр кардем ва акнун мегузарем ба чиндани торт. Тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел тортро оро додем ва акнун тортро ба яхдон мегузорем. Мемонем 5-6 соат дам гирад. Тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел торти мо низ тайёр шуд. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. Та дидори оянда дар паноҳи Худо бошед.